давоми ин солҳо бузури трансферӣ хело ҳам интригаи калонро ба худ касб дорад ки барои мухлисон шавқовартар мегузарад аз гузариши криштиану роналду ба дастаи реал мадрид бо арзиши ҳатод миллион евра то ба трансфери неймар аз барселона ва псж бо маблағи кайҳонии дусадбсду миллион евра ин равзанаи трансфери адреналини бисёриҳоро боло бурда буд мавсими нави трансферие ки дар пеш аст бояд ки бузургтарин дар ҳама давру замон гардад нки гузариши бозингарон имсол бо арзишҳои болотар мегузарад нахуст шояд трансфери беллингем гардад дар синни нуздаҳсолагӣ беллингем аллакай баъди гузаришаш ба дортмунд аз дастаи бирмингем соли 2020 сенсатсия дар футболи ҷаҳонӣ офарида истодааст таланти беназираш ӯро яке аз ивазнашавандаҳо дар мавқеи худ месозад акнун бошад ба ин ҷавони бомаҳорат реал мадрид чашм андухтааст хабарҳо ишора доранд ки реал пешниҳоди калоне барои ҷалби оодадорадки ҳааонро даршок егузораддӯстон агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати яx истифода баред дар якx региратияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё вале муҳимтар аз он бонӯзтос0 доллар дар аввалин пардохт бо промакоди тафутс зарраркоентияаҳаақ бозингари дигари бомаҳорат тарки лалига менамояд бо сабаби мушкилоти тарафи торики футбол бозингари калидии реал-мадрид вeнiсius ҷнор худро дар ҳолати бадтарин ва атрофи одамони бадрафтор эҳсос мекунад ҳамлагари бдсолаи бразилӣ қайд мекунад ки ӯ як бор ду бор ё се бор не балки борҳо ба расизм рӯбарӯ шудааст ин гуна дискриминатсия дар футболи испания бештар ба назар мерасад ва тарки даста кардани винисиюс аз ноилоҷӣ сурат хоҳад гирифт ӯ мехоҳад дар дилхуд даста ба ҷуз чемпионати испания баромад кунад оё винисиус дастае ба худ муносиб меёбад оё гигантҳои аврупоӣ ба шикори ӯ мебаромада бошанд ҳамаи ин саволҳо дар равзанаи дар пеш истода ҷавоби худро мегиранд неймар сабаби дигаре аст ки ин бозори трансферӣ бузургтарин мешавад псж мехоҳад ӯро тобистон ба фурӯш гузорад тибқи иттилои рӯзноманигор андрес онрубия неймарро барои иҷора ва баъд бо шарти харидорӣ кардани дигар даста гусел мекунад ин маънои онро дорад ки бозори трансфери серсару садо мешавад ду дастаи англиси челси ва манчестери юнайтед хоҳиши ҷалби неймарро доранд бозорҳои трансферии қабли як ё ду гузаришҳои бузург доштанд вале ин навбат шумораи онҳо бештар мегарданд дастаҳои пуриқтидор ҳам пеш аз лигаи чемпионҳо ҳайаташонро пурра есзад масалан newкastle юnited nюкаstle дастаи бойтарин дар ҷаҳони футбол аз декабри соли 2021 ба ҳисоб меравад бо сармоягузориҳои калон nюкastle ин тобистон ҳайаташро бо ҷалби бозингарони ботаҷриба барои лигаи чемпионҳо омода мекунад дигар дастаҳо ҳам намехоҳанд ки аз neюкаstle ҳайати заифтар дошта бошанд масалан кализирак тенхак боварӣ дорад ки ба дастааш ситораҳои футболиро ҷалб карда метавонад манчестер юнайтед аз моҳи ноябр дар фурӯш гузошта шудааст ва харидоронаш мисли сер ҷим катклиев ва шейх ҷасим барои ин даста рақобат доранд марҳилаи хариди фурӯш тӯли чанд моҳ аст ки доир мешавад вале мақсади асосии мавзӯ дар он аст ки агар манчестер юнайтед фурӯхта нашавад ҳам онҳо омодаи амалӣ кардани трансферҳои бузург ҳастанд дастаад рекорди бозорҳои пешинро шиканад ва панҷ бозингарро бо нархи 434 миллион паунд харидорӣ кунад боз ду сабаби бузургтарин будани ин равзанаи трансферӣ вуҷуд дорад челси нақша дорад ки фурӯши таърихиро ба қайд гираду бп бозингари дастаро ба фурӯш гузорад ҳадафи даста дар он аст ки ҳайати хуберо ҷамъ оварда барои сармураббии ҷадид шароити беҳтар фароҳам созад челси ҳайати худро тоза карда аз бозингарони нолозим халос шудан мехоҳад сабаби дигар ин интизории мухлисон ба бозгашти эҳтимолии лионел месси ба барселона мебошанд баъд и ноилоҷ тарки барса кардани месси бо сабаби иқтисодии ду сол пеш шартномаи месси бо псж- 3ю июн ба охир мерасад ва ӯ агенти озод мегардад хабарҳои зиёд баромаданд ки месси намехоҳад бо дастаи парижӣ тамдиди шартнома кунад ин хабар овозаю дарвозаи бозгашти мессиро ба хонаи худ зиёд кард ва дар равзанаи гузариши дар пеш истода ин масъалаи бузургтарин мешавад бозгашти бузург дастаҳои рақиб нархи зиёди хариду фурӯш ҳама дар равзанаи трансферии тобистона ба вуқӯъ меояду дастаҳои футболии нафаси тоза гирифта омодаи рақобат дар дилхо мусобиқот мешаванд обунашавед зеро наворҳои ҷолиб маҳз дар канали футбародарон манзури шумо мешавад то бӯздиед